салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотӣ хабар аз телевизиони Баҳористон. Дар студия Суру Шарифзода имрӯз дар барнома пешгирии зӯроварӣ дар оила, корҳои фаҳмондадеҳии миёни ҷавонон дар ин самт, рушди муассисаҳои томактабӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистонӣ Бадахшон, пешгирӣ аз ҷинояткории миёни насли наврасу ҷавон. шарҳи хабарҳо. бунёди оилаи солим аз ҳар як шахс масъулияти баландро талаб мекунад, зеро ин макон муҳимтарин дониста шуда, дар он фарзандон тарбият гирифта ба камол мерасанд. идомаи матлаб дар сӯҷаи ҳамкорони мо. оила ҷузъи асосии ҷомеа маҳсуб ёфта, сол то сол дар мамлакат теъдоди он зиёд мегардад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва зерсӯхторҳои он дар масъалаи таҳкими оилаҳо дар кишвар чораи тадбирҳои судмандро меандешанд, то ки онҳо фарзандони солимро тарбия намуда дар рушду густариши давлату миллат саҳмгузор бошанд. вале бо вуҷуди ин таи солҳои охир дар мамлакат парокандашавии оилаҳои ҷавон бештар ба назар мерасад, ки ин ҷиҳат негароникунанда мебошад. ҳарчанд ки дар мамлакат аз соли 2011 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 1998 дар ин самт амал намояд, то ба ҳанӯз бархе аз волидон аз ин санадҳо ба хубе огаҳ нестанд, ки ин амал низ ба пошхории оилаҳои ҷавон сабаб мешавад. дар хонаводаҳо моҷарою хушунат зиёд гардида, он ба парокандашавию ҷудошавии оилаҳо оварда мерасонад. тибқи маълумоти оморӣ, дар соли 2017 дар мамлакат 50756 оила бунёд гардида, аз онҳо 7503 оила ҷудо гардидааст. соли равон бошад 57067 оилаҳои нав бунёд гардида, аз онҳо 8344 оила ақди никоҳашонро бекор карданд, ки хеле ташвишовар мебошад. сарчашма аз Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва як қатор дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ бо мақсади танзими муносибатҳои оилавӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва дар ҷомеаи мо амалӣ шуда истоданд. мақсад аз қабули чунин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ин пеш аз ҳама мустаҳкам, солиму солеҳ нигоҳ доштани оилаву оиладорӣ дар ҷомеаи муосири мо маҳсуб меёбад. бояд ба масъалаи оилаю оиладорӣ ва таҳкими онҳо падару модарон ва омӯзгорон, инчунин дигар коршиносон чораyu тадбирҳои мушаххас ва муҳим андешанд. дар муассисаҳои таълимӣ дарси маърифати оиладорӣ дуруст ва тибқи талаботи замон бароҳ монда шавад ва ба он омӯзгорони собиқадор ва донишманд сафарбар карда шаванд. ҳамзамон дар чунин соатҳои дарсӣ хонандагони синфҳои болоиро ва оилаи оиладорӣ ҳурмату иззати зану шавҳар ҳаматарафа дар баробари падару модарон омӯзгорон низ омода намоянд ва нагузоранд, ки дар мамлакат сол то сол парокандашавии оилаҳои ҷавон зиёд гардад. аз соли 2015 инҷониб консепсияи рушди оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида, дар амалия татбиқи худро ёфта истодааст. навобаста аз чораҳои андешидашудаи давлату ҳукумати ҷумҳурӣ, имрӯз дар ҷомеа масъалаи бекоршавии ақди никоҳ дар ҷомеаи мо яке аз масъалаҳои ташвишовар ё ин ки мубрами рӯз боқӣ мемонад. ин ҷиҳат ба бепадару модар мондани кӯдакон ва бесаробон мондани онҳо оварда мерасонад. дар натиҷа таълиму тарбият суст гардида, сафи ҷинояту ҷинояткорӣ зиёд мегардад. масъулону мутасаддиён бояд сари ин амалу падидаҳои номатлуб тадбирҳои пурсамарро роҳандозӣ намоянд, то ки ҷомеаи солимро бунёд намоем ва ин ҷомеаи солим аз бунёди оилаҳои ҷавони солим таркиб меёбад. зӯроварӣ дар оила таҳдид ба солимии ҷомеа аст. бо чунин унвон Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади васеъ доир намуд. гузориш дар ин раванд. дар ҷамъомади мазкур намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгорону донишҷӯёни муассисаҳои олии кишвар ва ҷавонони касбу кори гуногун иштирок доштанд. дар чорабинии масъалаи пошхӯрии оилаҳои ҷавон, номусоидии муносибатҳо байни фарзандон, волидайн, зану шавҳар ва хешовандони он, пешгирӣ ва пас намудани зӯроварии хонаводагӣ мавриди муҳокимаи иштирокдорон ва мутахассисони соҳа қарор гирифт. тавре гуфта шуд, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон созишнома оид ба барҳам додани тамоми шаклҳои поймол намудани ҳуқуқи занҳо тасдиқ карда шудааст. имрӯз дар ҷумҳурӣ истифодаи тамоми намудҳои зӯроварӣ нисбати занон манъ гардидааст, зеро зӯроварӣ дар оила пеш аз ҳама таъсири хешро дар тарбияи насли наврас бештар мерасонад. имрӯз аксарияти оилаҳои ҷавон ҳамон нерӯи ҷисмонии худро барои
яъне ки анamo қувваи бозии худро барои зуру тавон мебинанд ва имрӯз мо аз ин минбар ба ҷавонон муроҷиат мекунем, ба насли наврас муроҷиат карда чунин иброз менамоем ки онҳо қувваи нерӯи худро барои парчами тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ бардоштан ва муаррифӣ намудани тоҷикистони азиз ва ифтихори волидайну ҷомеа будан равона созанд. Инчунин гуфта шуд ки имрӯз давлату ҳукумат нисбати зӯроварӣ дар оила чораҳои махсус андешида як қатор қонунҳои амалкунанда ва барномаҳои давлатиро ба тасвиб расонидааст. Аз ҷумла Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зӯроварӣ дар оила ва барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2023. Мақсади қабули қонун ва барномаи номбурда пешгирӣ намудани пошхӯрии оилаҳои ҷавон ва танзим намудани зӯроварӣ дар оила мебошад. ҷалби кӯдакон ба муассисаи томмактабӣ ва омода намудани онҳо ба зинаи мактабӣ аз ҳадафҳои аввалин дараҷа дониста мешавад. зеро дар ин зина тарбиятгирандагон ташаккул ёфта ҷаҳонбинияшон нисбат ба донишу хониш, одоби салом додану муошират пайдо мегардад. муфассал дар сӯҷаи таҳия гардидаи ҳамкорони мо аз шаҳри Хоруғ. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان و تعلیم و تربیت نسل نورس اهمیت خاصه ظاهر نموده هم مسئولات در سراسر کشور سطح بینه‌های مؤسسه‌های تا مکتبی و مکتبی میدانچه‌های ورزشی مورد بهره برداری قرار می‌گیرند. کودکستان رقم یکم شهر خوروغ در زمان صاحب استقلالی کشور تعمیر گردیده در آن 9 گروه و زیاده از 200 کودک تحصیل و تربیت می‌گیرند. صنفخانه و تالاری برای بازی از گرمکنک‌های برقی، کت‌های خوب تأمین گردیده برای کودکان 3 وقت غذای گرم آماده می‌کنند. مربیان باغچه مطابق نقشه تعلیمی برای کودکان هر گونه بازی‌های ذهنی و فراغتی تشکیل نموده به این وسیله در دل آنها مهر و محبت نسبت به وطن و ملت و دانش و خوانش بیشتر جا می‌کنند. مشاور باغچه مذکور الفت شاخورم و از دستگیری‌های حکومت مملکت نسبت کودکان و نورسان اظهار قناعتمندی نموده گفت که کودکان را خوب تعلیم و تربیت نمایند و بهر آینده کشور آماده می‌کنند. کودکان شکرانه از آن دارند که در دوران استقلالیت و صلح و ثبات کشور زندگی و تحصیل می‌کنند. آنها با لفظ شیرین کودکانه مهر محبت خود را نسبت وطن تاجیکستان، وحدت و همدیگرفهمی بیان نمودند. صلح و وحدت با تو باشد جاودان، نور چشمانم چو جان آید همه، در فضای تو کبوترهای صلح سیله سیله پرفشان آید همه، بار تبریکی عزیزانی وطن خانه خانه مهمان آید همه. مربیان باغچه در برابر درس‌های تعلیمی برای کودکان هر گونه بازی‌های ورزشی برگزار نموده کوشش می‌کنند که آنها را در برابر دانش خوب همچنین جسم سالم داشته باشند. پرستو چگونه به غبارت چه دختری بهارت چگونه به غبارت. کارمندان ریاست کارهای داخلی در ولایت سوغد چند است میان مکتبچگان و دانشجویان کارهای فرماندهی را به راه مانده ایستاده‌اند. این عمل با مقصد پیشگیری از جنایتکاری و آواره‌گردی نسل نورس و جوان راه اندازی کرده می شود. همکاران منطقوی ما موضوع را پوره می‌کنند. با مقصد بلند برداشتن معرفت حقوق شهروندان، ترغیب و تشویق وطندوستی و خویشتن‌شناسی، پیشگیری شامل شوی جوانان به هر گونه حزب و حرکت‌های افراطگرا در دانشکده اقتصاد و سودای دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان، ملاقات نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد و مقامات حفظ حقوق با استادان و دانشجویان به وقوع پیوست. نخست نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد از دستاوردهای دوران صاحب استقلالی کشور و رشد و پیشرفت ساحه‌های خواجگی خلق در این دوره یادآوری نموده ذکر داشت که به شرافت استقلالیت دولتی خلق و ملت تاجیک در عرصه بین المللی خود را معرفی نموده مقام سزاوار خود را کسب نمود. امروزها تاجیکستان به سوی آینده درخشان قدم‌های استوار می‌گذارد. نقش جوانان در کارهای آبادانی و سازندگی و پیشبرد ساحه‌ها خیلی نظررس میباشد. تاکید کرده شد که امروزه وضع مرکب جهانی و عملکرد برخی از حزب و حرکت‌های تندرو باید جوانان اثر احتیاط
зиёд кор гирифта фирефтаи ҳар гуна ашхос нагарданд. онҳоро зарур аст ки ҳушёрӣ ва зиракии сиёсиро аз даст надода баҳри таълиму тарбияи ҷавонон дар рӯҳии ватандӯстиву хештаншиносӣ талош варзанд. ҳамчунин дар ҷараёни мулоқот сардори хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маъруза намуда зикр дошт ки имрӯзҳо шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифродгаро боиси нигаронии аҳли ҷомеа гардидааст. яке аз сабабҳои гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ ин сатҳи пасти дониш ва маърифати ҳуқуқии бархе аз ҷавонон арзёбӣ гардид, зеро онҳо ба ваъда ва андешаҳои ашхоси террорист бовар намуда қурбони ҳадафҳои ғаразноки гурӯҳи ифротӣ мегарданд. бо шарофати сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешавои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии мо сулҳу субот, ваҳдат, амният ҳукмфармо мебошад. вале шахсоне ё афроду ҳизбу ҳаракатҳое пайдо мешаванд ки бо ақидаҳои ифротии худ давлати моро ноором созанд. ифротгароӣ ё терроризми замони муосир ин як падидаи номатлубе мебошад ки бо кадоми давлате набошад як хатари бузург дорад ва моро зарур аст ки барои пешгирии терроризм ва ифротгароӣ ҳисси арзандаи худро гузорем. ҳамзамон дар чорабинӣ қайд гардид ки раванди шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва иштироки онҳо дар муноқишаҳои мусаллаҳонаи давлатҳои хориҷ ба муаммову доғи ҷомеа табдил ёфта, ин амалҳои номатлуб ҳеҷ иртиботе ба дини мубини ислом надоранд. ҳамчунин зикр карда шуд ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи дастгирии давлатии ҷавонон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида баҳри тарбияи насли воқеан давронсози миллат силсилаи иқдомҳои наҷиб ва шоиста амалӣ мегардад. дар баробари паҳншавии вирусҳои марговаре ки ҳамарӯза ба ҷони одамизод хафу хатар эҷод менамояд, вируси дигаре ҳам бо номи экстремизму терроризм дар гӯшаву канори олам доман мегустаронад. мо ҷавонони суғдзамин сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хеле мамнун ҳастем ки ба мо шароити арзандаи зиндагӣ ва таҳсилро фароҳам оварда истоданд. ҷавонони имрӯза бояд ба хубӣ дарк намоянд ки роҳи фардои мо на ба сои ҷаҳолат, низоъҳои иҷтимоӣ, якдигар нофаҳмӣ, балки роҳи пойдор намудани ваҳдати миллӣ, ягонагии дӯстӣ аст. ҷоиз ба зикр аст ки ҳадафи баргузории ин мулоқотҳо ҷоннок намудани мубориза бо зуҳуроти номатлуб аз қабили гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ маҳсуб ёфта, ҷалби васеъи ҷомеа баҳри решакан намудани он мебошад. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷавонон ва иштирокдорон даъват ба амал оварда шуд ки ҷиҳати вусъати пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро саҳми арзандаи худро гузоранд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рухум дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои дӯстдорони санъату фарҳанг, сайёҳӣ ва зебоипарастӣ намоиши ҳунарро ба роҳ монд. муфассал дар сюжет таҳия гардида. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рухум барои эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба расму оин ва фарҳанги ниёгони мардуми тоҷик намоиши ҳунарҳои мардумиро дар галереяи навтаъсиси Рухум доир намуд. дар намоишгоҳи мазкур вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок дошта аз молу маҳсулоти ин корхона дидан намуданд. мавриди қайд аст ки Рухум бештари маҳсулотҳои худро аз сангҳои қиматбаҳои Тоҷикистон истеҳсол намуда пешкаши харидорон мегардонад. дар намоишгоҳи мазкур ҳунарҳои дастии занону бонувон ва мардони ҳунарманд аз қабили муҳра, гарданбанд, дастпона, гӯшвор, шамдонаҳо, гулдонҳо, ҷиҳозҳои рӯи миз, шоҳмод, мусаввараҳои гуногун аз сангҳои қиматбаҳо истеҳсол шуда, расмҳо ва кандакорӣ бо нақшу нигори миллӣ, арғумонҳои гуногун ки инъикоскунандаи фарҳанги бои мардуми тоҷик мебошад ба тамошо гузошта шуд. мақсади намоишгоҳи барпо кардаи мо ҳамин аст ки мо дар охири сол нишон диҳем ки вобаста ба ҳамин сол яъне ки кадом даставордҳоро мо ноил гаштем. дар ин самт, дар ин ҷода мо албатта кореро низ анҷом додаем ки ин боиси ифтихори мо ва худи мардуми мо гашта истодааст.
лозим ба қайд аст ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рухом аз соли 1994 ташкил шуда то ба имрӯз ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. рухом дар намоишгоҳҳои дохиливу хориҷии кишвар бо маҳсулотҳои аз сангҳои қиматбаҳои тоҷикистон истеҳсол намудааш иштирок намуда бойгарии табиати тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намуд. бояд гуфт ки истеҳсолоти корхонаи мазкур барои муаррифӣ намудани таъриху тамаддун ва фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат менамояд, зеро дар ҳар як маҳсулоти истеҳсолгардаи ин коргоҳ нақшу нигори миллӣ ва осори гузаштакони мардуми тоҷик инъикос ёфтааст. китобхонаи миллии тоҷикистон маҳфили навбатӣ дар суҳбати соҳибдилонро ба мавзӯи ворид шудани фарҳанги миллӣ ба фазои ҷаҳонӣ бахшед. дар кори ин ҷамъомад фарҳангшинос Мунира Шаҳидӣ ба масоили мазкур равшанӣ андохт. ҳамкорони мо сӯжа омода намудаанд. дар ҷамъомад масъулин зикр доштанд ки Мунира Шаҳидӣ паҳлӯҳои гуногуни фарҳанги миллати тоҷикро бо мақолаҳои илмӣ, гуфтору баромадҳо тавассути васоити ахбори омма дар Аврупо, Амрико ва саросари олам тарғибу ташвиқ намудааст. бо ташаббуси мавсуф дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе осорхонаи ҷумҳуриявии фарҳанги мусиқӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ ва бунёди байналмилалии фарҳанги Зиёдулло Шаҳидӣ ташкил гардидааст. ҳамзамон гуфта шуд ки ҳадаф аз ташкили ин муассисаҳо на фақат ҳифзи мероси эҷодгарии насли гузаштаи донишмандон ва аҳли ҳунар аст, балки бунёди равобити фарҳангии кишварҳои шарқу ғарб дар замони имрӯза мебошад. бояд гуфт ки Мунира Шаҳидӣ ташаббускори нашри маҷалаи Фонус низ маҳсуб меёбад. маҷалаи мазкур бо мақсади созмон додани доираи васеъи мунаққидон дар соҳаи фарҳангшиносӣ таъсис ёфтааст ки дар он мақолаҳои олимон, донишмандон ва ҳунармандон нашр мешаванд. ёдовар мешавем ки мавсуф муаллифи 5 китоб ва мақолаҳои гуногун буда дар баъзе аз донишгоҳҳои Вашингтон, Лондон, Париж ва дигар кишварҳо аз ин китобҳо донишҷӯён истифода мебаранд ки дар онҳо дастовардҳои олимон ва ҳунармандони тоҷик инъикос карда шудааст. ҳамчунин дар чорабинии муаллима зикр доштанд ки кишвари мо дар миёни дигар давлатҳо мақоми худро пайдо намудааст ки ин ҳама бо дастгириҳои бевоситаи роҳбари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. моро зарур аст ки фарҳангу ниёгони гузаштаи худро ҳифз кунем, зеро кишвари мо бо фарҳангу тамаддунаш дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ гардидааст. лозим ва зикр аст ки дар интиҳои ҷамъомад филме бо номи «Мерос» пешниҳоди аҳли нишаст карда шуд ки дар он ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ ва мероси ниёгони гузаштаи халқи тоҷик инъикос гардид. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tv.tj дастрас намоед.